Закия, ту ба кадом рӯҳ, ба кадом виҷдони кора дар ҳаққи Макадӣ? Афандиҷон, бахшиш. Чӣ? Бахшиш? Ту хиёл мекунӣ ба бахшиши кора бахшида мешавад? Охи ман намедонистам шумо имрӯз барвақт меед. Чӣ? И доғ барвақт омадам? Ту агар не чанд бори кора дар ҳаққи Макадагӣ? 3 бор. Чӣ? 3 бор? Дар 3 бор чанд сера? 5 серия. 5 сера ту бема тамошо кардӣ? Ман тура чанд бор гуфтам бема ин киноро тамошо накунӣ. Баъд амун кичира камисалонар зиёра қапи домло зиёра. Негре. Бо гирех?